чеҳраи навбатии барномаи як рӯзи варзишгар мураббии намуди варзиши каратедо муҳаммад акбари мирзоназар мебошад. шуғли дӯстдоштааш мутолиаи китоб аст ва омӯзиши забони хориҷиро меписандад. рӯзи худро муҳаммад акбар бо бурдани фарзандон ба мактаб оғоз менамояд. ин амалро ӯ дар корбурди худ муҳимтар аз ҳама медонад ва ин пандро ном бурда аз волидони худ омӯхтааст ки замони мактабхонии худ волидон дасташ гирифта ба мактаб мебурданд. албатта ҳар як падаре ки фарзанди худро дар соҳаи таълиму тарбия назорат мебарад, ин як таъсири хуби худро мегузорад, чунки мо ҳар субҳи барвақт ки ҳамроҳи фарзандон ба мактаб меравем, мо бо муаллимои онҳо ҳамсӯҳбат мешем ва аз ҳолу аҳволи хондани фарзандони худ бохабар мешем. ва ман дар баробари ин ки бо наврасон ва калонсолон дар соҳаи варзиш таълиму тарбия медиҳам ва аз нигоҳи ҷисмонӣ ва ҳам аз нигоҳи фикриву чӣ ки ҳамин соҳада кор мекунам, ман албатта ҳар субҳ бо муаллимони фарзандони худ суҳбат карда ман пурсон мешавам ки фарзанди ман рӯзи гузашта чӣ хел буд дарсаш ва имрӯз чӣ хел ҳаст. ин ба фикри ман ки як таъсироти хуби худро мегузорад, чунки фарзанди мо агар ҳар қадар таҳти назорат бошад, ҳамон қадар фарзанди мо ба хондани худ диққат медиҳад ва кӯшиш мекунад ки падари мисол падари ягон шогирд дар назди муаллим ягон камбудӣ эҳсос накунад аз тарафи фарзандаш. ва ҳамон хотир аст ки ман оғози рӯзи худро аз ҳамин кор сар мекунам ки барои ҳар як падару модар ин тарбияи фарзанд аз ҳама чиз боло ҳаст. акнун таваҷҷӯҳ намоед ба корномаи варзишии қаҳрамони барнома. муҳаммад акбари мирзоназар сар аз соли 1996 ба тамрини каратедо машғул шудааст. соли 2002 ба узви дастаи мунтахаб шомил шуда дар як қатор мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намуда шарафи таеквондочиёни кишварро ҳимоя намудааст. баъд аз баромадҳои муваффақонааш дар мусобиқаҳои байналмилалии соли 2007 ба унвони устоди варзиши ҷумҳурии тоҷикистон мушарраф шуда ва як сол баъд ба фаъолияти мураббигӣ шурӯъ намудааст. дар муддати 12 соли мураббигиаш тавонистааст 15 устоди варзиш ва 25 номзад ба устоди варзишро омода намояд. дар ин баробар дастпарварони номбурда дар мусобиқаҳои фароҷаҳонӣ ба гирифтани мақомҳои ифтихорӣ даст ёфтаанд. муҳаммад акбар донандаи камарбанди сиёҳ дани дуввум мебошад. баъд аз суҳбати роҳи мо ба мактабе ки фарзандони муҳаммад акбар таҳсил менамоянд расидем. пас аз гусели фарзандон мо роҳ гирифтем ба толори варзишие ки қаҳрамони барнома дар соати 9 ба гурӯҳи наврасон тамрин медиҳад. аз рӯи одат ва эҳтиром ба варзишгарону одоби ворид шудан ба толори тамрини муҳаммад акбар аввал либосҳои варзишӣ ба бар намуд ва пасон ба назди шогирдон омад. қабули устод дар толор аз рӯи оинномаи тамринии намуди варзиши каратедо сурат гирифт ва пасон мураббӣ аз вазъи саломатии варзишгарон пурсон шуду ба тамрин шурӯъ карданд. ман баъд аз ин ки фарзандони худро ба мактаб мебарам ва баъд аз он ман ба толори варзиши худ меоям, бо шогирдонам машқи худро оғоз менамоям. қариб ки ҳамарӯза кори ман ҳамин хел оғоз мегардад, ҳар рӯзи ман ҳамин хел оғоз мегардад.
тамрин доданро муҳаммад акбар ба наврасон аз гарм намудани бадан бо хостагиҳо оғоз намуд. Чизи дигаре ки дар рафти сабти барнома мо мушоҳида кардем, ин шуморидан ё гуфтанҳои тарзи тамрин ба забони асосгузорини каратедо буд. умед ходиров яке аз дастпарварони муваффақи муҳаммад акбар ба ҳисоб меравад. имрӯзҳо ӯ тасмим дорад дасти мураббиашро бигирад. аз ин рӯ дар тамринҳои пагоҳи рӯзӣ ба устодаш кӯмак мекунад. ба вақти тамрин додани шогирд муҳаммад акбар кӯшиш мекард ба дастпарварони худ расидагӣ кунад ва тарзи дурусти иҷрои амалҳоро фаҳмонад. ҳангоми суҳбат муҳаммад акбар ба мо иброз намуд ки нозукиҳои риштаи варзиши мазкур намегузорад ки каме ҳам бошад дар вақти тамрин намудан ё тамрин додан беаҳамиятӣ намоӣ. аз ин рӯ дар тамринҳо ҷиддиаму кӯшиш мекунам ба ҳар як нуқтаи тамринталаб ва заифи шогирд расидагӣ кунам. ҳама овоз қатӣ била овоз иҷа мебурояд. иҷа наомада дастни охирда овоз охирда тамом шидани блокда шиштем болои по камтар ҷамъ кунем почара тайёр истар бишӣ яхел са го рок ҷо яме ҳестем яме нафас мекашем бабини ич не тамрин додан ба наврасон аз гурӯҳи калонсолон ба куллӣ фарқ мекунад. масалан агар тамрин барои варзишгарони аз 15 сола боло 2 соат ё зиёда аз он давом кунад, барои наврасон то 1 соат муайян шудааст. дар ин баробар қоидаҳои тамринӣ ҳам ба куллӣ фарқ мекунад. назар ба синни соли калонсолон бо кӯдакон яъне кадоме ки ҳар варзишгаре ки бо дар синни соли поёнтар яъне аз 6-7 сола оғоз мекунад дар намуди каратедо, ӯ чанд қадар барои ӯ осон мегардад, чунки мо ва кӯдакро метонем ки ба мо намуди каратедо омода кунем ва тайёр кунем барои техника ва тактикаш. як чизро мехоҳам қайд кунам ки касоне ки дар дигар намуди варзишҳо мераванд машқу тамрин мекунанд, ҳангоме ки бо толори варзиши мо ворид мегарданд ва инҷа мехоҳанд ки машқи каратедоро аз худ кунанд, барои мо мураббиён хеле мушкил ҳаст, чунки онҳо бадани онҳо ба дигар намуди варзиш обу тоб пайдо кардагӣ ҳаст ва барои мо барои ӯра тайёр кардан дар намуди каратедо хеле як вақти дарозро талаб мекунад ва мо бисёртар кӯшиш мекунем ки бачаҳои ва кӯдакон наврасоне ки ба ҳеҷ толори варзишӣ нарафтанд ва машқ накардан, яъне аз синни соли 6-7 сола боло то синни соли 15 соларо дар толори варзишӣ хубтар қабул кунем, ба хотири он ки мо ба онҳо метонем ки осонтар кор кунем. бачаҷон, ҳангоми зарба задан даст боло меравад, ин даст зарба мезанад. ози чихеле ки ман нишон додам, як бор мерем ҳолати аввал ё болои пошиштем рӯжда зарба бизан, рафтем муҳофизат мекунем 1 2 давомаш чӣ мешавад, зарба мезанем, об даста мебурем. вақте ки манро нигоҳ кун, мо муҳофизат кардем 1 зарба 2 3 фаҳмидем, рафтем ич не зарба мезанем, баъд аз хоб ич болои потов набояд бухӯрад, ин нашава. ман пештар дар суҳбат гуфтам дар вақти ҳангоми машқ гузародан ки мо ҳар қадар агар хубтар бишинем, мустаҳкам бишинем, ҳамин кори мо ҳамон қадар мустаҳкамтар меояд. вақте ки агар мо занишини мо агар нодуруст бошад, мо вақти зарба задан зарбаи мо ва ё ки ҳимояи мо яъне хубтар иҷро намешавад.
тайёр шудем, рафтем оҳиста оҳиста кор кардем, болои по шиштем. чизи дигаре ки дар рафти фаъолияти кории қаҳрамони барнома мушоҳида намудем, ин ҷиддан аҳамият додан ба қоидаҳои тамрин додан ба наврасон буд. шумо як чиза фаромӯш накунед. одам ҳар ҳаракате ки мекунад аввал чӣ мешавад, бояд ҳамура хоста кор кунад. мисол мегирем, мо мехоҳам ки ман дар ҳами мисол ман як назорат барам ба ин тараф, ман чӣ кор мекунам, фикри ман ҳамин хел меяд ки ами тез мегӯям ки ман бояд ҳамон тараф нигоҳ кунам. фаҳмидем? бояд мо вақте ки кор мекунем диққат кунем ки чӣ бояд кор кард. хел як татира мезанед, як татира мезанед, не, бояд аввал кора аз худ кунед, баъд иҷро кунед. чӣ агар зарба бошад, чӣ ҳимоя бошад. фаҳмидем? як чиза ман як нозикира мегӯям ки ҳар як инсон, ҳар як варзишгар бояд аввал ақли худро пурра кунад ва баъдан ҷисми худро омода кунад. барои ҳамин агар ки мо ақли солим доштем, ҷисми солими мо хубтар беҳтар инкишоф пайдо мекунад. барои ҳамин шумо ҳаракат кунед ки аз ақл кор бигирем. фаҳмидем? мисол нагем ки инами корай, ин кор чӣ, ин кор нест, ин хел нест. ман пештар шуморо гуфтам ки вақте ки болои по мешинед, шурӯъ мешинед, бояд мустаҳкам бишинед, устувор. яъне ягон чизи зиёдӣ пайдо намешавад. агар мо муҳофизати бадан, ҳимояи бадан агар мо мекунем, бояд мустаҳкам бошад, мушт бақувват бошад, ин хел набошад, ин хел набошад, панҷа биромадагӣ набошад. вақти панҷаи мо биромадагӣ ин дар осиб мебинад дар ҳолати ҳимоя кардан. ба ҷои ки худро ҳимоя кунӣ чӣ мешавад, ба худат осиб мерасонӣ. барои ҳамин пеш аз ин ки мо як кора мекунем, бояд аввал мо дар бораи ҳамун фикр кунем. агар нафаҳмидед, савол битем, марҳамат, иҷа мо шуморо меомӯзонем. надонистан ҳайб аст, савол додан ҳайб нест. фаҳмидем бачаҷон? ёй! ҳамат шикадачи ҳар тараф. ҳар як рӯзи тамрин додани муҳаммад акбар ба худ хусусиятҳои хос доштааст. ҳамин аст ки дастпарваронаш кӯшиш менамоянд то ҳамарӯза дар тамринҳо бошанд. масалан рӯзи сабти барномаи мо қаҳрамони барнома кӯшиш мекард то ба шогирдон ҳимоя ва зарба задану обу тоби мушакҳоро омӯзонад. мо бисёртар бояд наврасон кӯдаконро машқҳои нишон битем ва ба онҳо биомӯзонем ки як ҷанбаи осибрасонӣ барои ҷисми онҳо набошад. барои ҳамин мо машқҳое ки бисёртар инкишофи мушакҳо, инкишофи ҷисми онҳо, барои ҳамин мо машқҳои бисёр наметонем ки машқҳое ки як зара бисёртар ини қувванокии баданро бисёртар мекунанд, мушакҳо ва гӯшти баданро сахт мекунанд, мо онҳоро бояд дар наврасон истифода набарем. вақте ки мо онҳоро агар машқҳое ки мисол бисёртар аз нигоҳи қувваи ҷисмонӣ бисёртар ба онҳо мисол чӣ мекунад, мо бояд кӯдаконро он машқҳоро як миқдори муайян шуда мо ба онҳо нишон диҳем. барои ҳамин ман машқҳое ки бисёртар барои саломатишон, барои ҳаракати кӯдакон ва барои фаҳмӯши кӯдакон ки бисёртар мағзи онҳоро инкишоф медиҳад дар вақти машқ кардан, бо барои онҳо ки мағзи онҳо боз хубтар инкишоф пайдо кунад барои дарсон, барои мактаб, барои умуман барои тарбия кардани ҳам бадан, ҳам зеҳни онҳо фоидарасон бошад. мо бисёртар машқҳое ки ҳимоя кардан, зарба задан дар синни соли 14-15 сола мо сар мекунем. дар ин толори варзишӣ ки мо ҳайни замон машқ гузашта истодем, аз 6 сола сар мешавад ило то 13 сола. барои ҳамин мо машқҳое ки мекунем бисёртар инқадар барои шогирдои мо осибпазир нестанд.
میان این دستپروران نفرانی هم هستند که از تمرینشان همگی یک چند روز گذشته است. از این رو محمد اکبر کوشش میکند با آنها بیشتر کار نماید. اولتی مسابقه میشه عجمه میگه عجمه ما حمله میکنم اوجه ما در اومدم. فهمیده شما مقصدی ما را فهمیدین؟ برای همین این طرفی که این طرف دست راستی ما هست این طرف حمله کننده حساب میشه. میریم رفتیم ایچ ما حمله کردم و کفو رفت. ما چی شد نگاه کن 1 متر رفتیم اولت اولا نگاه کن 1 متر زمینی که در مبین ما جدا کرده شده هست وقتی که ما حمله کننده میشم نگاه کن اما 1 متر زمین ما میگیرم ایچ. طوری ذکر گردید تمرین ها همه روزه در 3 مرحله آموده شدن، اجرای اصول ها و آموزش مهارت ورزشگران گذرانیده می شود. حالا باشد تمرین با این گروه تمرینی نزدیک به انجام یابیست و در آخر تمرین میان یک چند دستپرور مربی قوا آزمایی ماند و به این واسطه سمت ضعیفی شاگردان را معین نمود تا در تمرین های بعدی کوشش اصلاحشان را کند. با این عمل ورزشی ساعت به 11 شدن نزدیک شد و محمد اکبر به فعالیتی تا این لحظه خود نقطه گذاشت و راه گرفت به خانه. با رسیدن به خانه او را فرزندان پیشواز گرفتند و بعد از 5 دقیقه وارد شدن به خانه محمد اکبر فرزندان را به نزد خود خواند و درس‌های در مکتب خوانده‌شان را پرسان شد. درس رو نغز گذاشت؟ بله. چه معلم و نغز درس دادن؟ معلم نغز درس دادن. شما چی؟ ما هم معلم نغز درس. شما نغز درس دادن. چی خوندین؟ ما نوشتیم. نویسان لیختون هم خوندین؟ انگلیسی روسی؟ شما؟ ما انگلیسی و روسی تاریخ. بهترین. میتونه که حاضر درباره من با زبان تاجیکی خود رو معرفی کنی و درباره من با زبان انگلیسی صحبت کنی و زبان روسی ترجمه کنی. بله. مرحمت. نام من ارسل محمد اکبر. من خواننده صنف پنجمی و در مکتب 66 میخوانم. میخوام که با زبان انگلیسی گپ زنم و با زبان روسی ترجمه کنم. My father is teacher. He worked in gymnasium. Every day he went to gymnasium in the evening. He liked his work very much. Моя папа учитель. Он работает в спортзале. Каждый день он идет на работу. Каждый день он идет на работу вечером, и он любит свою работу очень. بچه جان شما چی خوندین؟ ما زبان روسی زبان تاجیکی. میتونی که با مانند اپا جان درباره من یگان سخن با زبان روسی و تاجیکی ترجمه کنی. من بهتر محمد اکبر هستم. من در مکتب 66 میخونم. من خواننده صنف 3 هستم و من میخوام با زبان روسی ترجمه گپ زنم و زبان تاجیکی тәрҗемә کنم. Моя папа учитель. Он работает очень много. И несмотря на это, он выделяет время для наших учебы и воспитания. Папа من مربی ورزش است و به این نگاه نکرده به تربیت دانش ما را نظارت می‌دارد. مالدید بچه جان اولی هم خوشروتر خون نغز یاد بگی مایلش. شما چی بچه جان چی خوندین؟ میتونی که یگون چی در باره آینده خودت صحبت کنی؟ چه خیلی که اپا جان توزی در باره من در باره خودش معرفی کرد خود رو و در باره درساشون با زبان تاجیکی روسی صحبت کرد و همچنان اپا جان ارسل جان شما میتونی که یگون چی صحبت کنین که مثال همین روز چه خیلی شما اون درس گذاشتین و چی را آموختین و شما میتونی که گپ زنید. مرحمت کو. من فیصل محمد اکبر. من صنف من میخوایم که ورزشکار شوم. همه روزه من فرزندان خود رو که با مکتب میبرم باز بعد از بازگشت به خانه که چون میاین مثال بسیاری وقت من در تالار ورزشی هستم یک جای خانه میایم با من از درس‌های همون روزانه‌شون همه روزه پرسان میشم و
назорат мебарам ки шумо имрӯз чӣ дарс хондем ва чӣ дарс муаллима ба шумо нишон дод, шумо омӯхтем. Дар қадами аввал ман ба шумо як чизро гуфтанӣ ҳастам ки шумо пеш аз ҳама забони давлатӣ ва забони модари худро бисёртар диққат кунед, бисёртар биомӯзонед. Дар ҳолате ки шумо забони модари худро хуб медонед ва хуб мефаҳмед аз ҳама тараф, аз ҳама ҷиҳаташ, шумо дар оянда дар забони хориҷӣ, забони англисӣ, забони русӣ, забони туркӣ, забони хитоӣ шумо ягон мушкилӣ намебинед. Агар ангоме ки шумо забони модари худро пурра надонистед, шумо албатта ки дар оянда шумо ба мушкилӣ дучор мешавед. Барои ҳамин бачаҷон рафта дам гиред, истироҳат кунед. Боз мо шумо чӣ вазифае ки хонагӣ муаллимон ба шумо додаҳанд, боз якҷоя шуда кор карда, боз барои пага тайёрӣ мебинем. Майлаш бачаҷон, раҳмат. Ман як камтар китоб мехонам, боз шуморо ман меоям мебинам. Майлаш? як мураббӣ бояд чандин соҳаро асҳод кунаду ва дар бораи он маълумот дошта бошад. Чунки мо ва мураббиён мушкил барои як мураббӣ ин аст ки як соҳаро набояд ки танҳо як соҳаро интихоб кунад, дар як соҳа бисёр соҳаро пеша кунад. барои ҳамин ман бисёртар китобҳои тиббиро мутолиа мекунам ва дар зимнаш шоҳномаи фирдавсӣ. Мисол мо аз бузургон, аз гузаштагони мо бисёр китобҳое ҳаст ки мо бояд онҳоро мутолиа кунем ва аз ашҳору аз гузаштагон суханҳои бузургони худ огоҳ шавем. Китобе ки дар дасти ман ҳаст, муаллифи ин китоб Назрулло Латифов Эмомалӣ Раҳмон Саломати миллат сарвати бебаҳо ҳаст. Ман инро бисёртар мутолиа мекунам ки ин бисёр яке китобҳои дӯстдоштаи ҳама, на танҳо ман ки тамоми варзишгарон аст ки дар ин қаҳрамононро мо мебинем, Расул Боқиев аст ва дигар варзишгар, ки ин вохӯрӣ бо ҷаноби олӣ буд. акнун ки соат ба 16 расид, Муҳаммад Акбар ба толори варзишӣ ҳозир шуд. дар ин ҷо ӯ ба дастаи тамринкунандагони аз 15 сола боло тамрин медиҳад. вале дар рафти сабт мо мушоҳида намудем ки ду варзишгари наврас ба тамрини гурӯҳи мазкур ҳамроҳ шудааст. сабаб дар он аст ки онҳо имрӯз аз тамринҳои худ қафо монданд ва бо пайваст шудан ба гурӯҳи зикр гардида мехоҳанд меъёрҳои тамринии худро дар ин рӯз иҷро намоянд, агарчи машқҳои наврасон аз ҷавонон фарқ мекунад. инчунин писари Муҳаммад Акбар низ ба тамрин омадааст. ӯ мехоҳад чун падар варзишгаре муваффақ бошад. ай давидан машқа сар мекунад. як метр масофа байни ҳамдигар дастҳо пеш, зону тарафи боло. акнун таваҷҷӯҳ намоед ба тарзи тамринҳои гурӯҳи ҷавонон ки 2 соату 30 дақиқа давом кард. қаҳрамони мо дар ин қисмати рӯз ҳам тамрин доданро бо гарм намудани бадан оғоз намуд ки сабабаш фикр мекунам ба ҳамагон маълум аст. вале тарзи омода намудани мушакҳои бадан барои тамрин додан дар ин қисмати рӯз бо иваз шудани шогирдон нисбатан мушкилтар шуд. амали дигаре ки мураббӣ ба шогирдон фармоиш дод, рақси по ном дошт. ростӣ дар аввал бароямон хеле аҷиб буд ки чӣ гуна усул аст бо ин ном, вале пас аз оне ки Муҳаммад Акбар ба шогирдон нозукиҳои амали мазкурро фаҳмонид, мо ҳам аз манфиатҳои усули зикр гардида то андозае барои худ маълумоти лозимаро гирифтем.
қисмати сеюми тамрини ин дастпараварон ҳам бо санҷиши маҳорати варзишгарон шурӯъ шуд ва ин шакли тамринӣ ҳам марҳилаҳои худро дошт. موافقت داره وقتی دستش نمیقپی پاش همه برداری یادم رنگ لطه میغلطه ممکن در اوجا بغلطه ممکن در اوجا بغلطه تست ستاپ شمال پایین. дар охири тамрин муҳаммад акбар якҷо бо шогирдон амали оромиш бахшидан ба ҳолати равониро ки хоси намуди варзиши каратедо мебошад ба иҷро расонид. бояд бигӯем ки дар ин ҳангом соат аллакай 19 шуда буд ва нақшаи фаъолияти якрӯзаи қаҳрамони барномаи мо ҳам ба анҷом расиду мо низ ба сабти барномаи худ нуқта гузоштем. раҳмат барои диққатотон бачаҳои азиз.